самараи истиқлоли давлатӣ аст ки тоҷикистон имрӯз ба яке аз кишварҳои амнтарин мусоид барои сайёҳон дар арсаи олам эътироф гардидааст. ин аст ки дар нимсоли якуми соли 2024 аз шумораи умумии шаҳрвандони хориҷие ки ба ҷумҳурии тоҷикистон ташриф оварданд 580,280 нафар сайёҳон аз 121 давлати ҷаҳон мебошанд. ин нишон дод нисбат ба ҳамин давраи соли 2023 92,877 нафар ё 19% зиёд мебошад. ҳоло дар кишвар маҷмуан 224 ширкати сайёҳӣ дар асоси иҷозатномаи фаъолияти сайёҳии Кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон амал намуда истодаанд. аз ин миқдор ба вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон 41 ширкати сайёҳӣ, шаҳри Душанбе 106, вилояти Суғ 45, вилояти Хатлон 17 ва шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ 15 ширкати сайёҳӣ рост меояд. طبق маълумотҳои оморӣ имрӯз дар маҷмӯъ 306 субъекти хизматрасонии соҳаи сайёҳӣ фаъолият менамоянд ки аз ин шумора 190 меҳмонхона, 34 хостел ва мотел, 52 осоишгоҳ, 5 осоишгоҳи кӯдакона ва лагери солимгардонӣ, 8 маркази муолиҷавӣ ва дармонгоҳи солимгардонӣ, 10 хонаи истироҳатӣ, 3 кемпинг, 4 базаи истироҳатӣ ва сайёҳӣ ба ҳисоб меравад. бо мақсади тавсеяи раванди рақамикунонии иқтисодиёт аз ҷумла дар бахши сайёҳӣ, ҷалби сармоя, муаррифии захираҳои сайёҳии мамлакат ба ҷаҳонгардон, платформаи рақамии сайёҳии Тур-TG муаррифӣ гардид ки тарҳу шакли замонавии сомона метавонад ба доираи васеъ интихоби беҳтарин хатсайрҳои ҷолиби сайёҳии меҳан ва ҷалби сайёҳон ба Тоҷикистон заминагузор бошад. истиқлолият кафили сайёҳати ором ва бехатар дар Тоҷикистон.